Салом, бинандагони азиз. Ин барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодӣ аст, ки онро ҳамкорони мо аз Тоҷикистон ва Прага омода кардаанд. Имрӯз панҷшанбе, 19 декабр аст ва ҳоло бо мавзӯъҳои асосии барнома шинос шавед. Президенти Русия Владимир Путин гуфт, талабот ба муҳоҷирони корӣ, бахусус онҳое ки аз Осиёи Марказӣ меоянд, бояд сахттар шавад. Тоҷикистон ва Қирғизистон баъди ҷаласаи 9 рӯза дар Душанбе корро сари кашидани хати сарҳади байни ду кишвар шурӯъ карданд. Дар сардиҳои зимистон сокинони бехонаву дари минтақаи Ғазза дар шароити риққатборе шабро дар хаймаҳо рӯз мекунанд. Президент Владимир Путин гуфт, мақомоти интизомӣ бояд назорат кунанд, то ки, ба гуфтааш, муҳоҷирон суннатҳову фарҳанг ва ҳам худи шаҳрвандони Русияро эҳтиром кунанд. Путин, ки рӯзи 19 декабр дар суҳбати мустақими телевизионӣ ба саволҳои мардум ва хабарнигорон посух медод, гуфт, мо бояд мардумеро, ки мехоҳанд барои кор биёянд, бо анъанаву фарҳанг ва қонунҳои Русия ошно кунем. Путин афзуд, бояд талабот ба мардуме, ки дар қаламрави мо ҳастанд, сахттар шавад, талабот ба он ки мардум ва муҳитеро, ки дар он зиндагӣ мекунанд, эҳтиром кунанд. Ӯ гуфт, ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, дар аҳди ҳукмронии бештар аз 25-солаи Путин дар ҷомеаи Русия мушкилоти мисли бегонаситезиву бадбинӣ нисбати муҳоҷирон аз Осиёи Марказӣ ба авҷи аълояш расид. Ҳарчанд бо заҳмати муҳоҷирони корӣ дар Русия миллиардҳо доллар ба буҷаи давлат ворид мешавад. Путин дар суханронии рӯзи панҷшанбеаш мавзӯи муҳоҷиратро ҳассос ва дарднок номид. Ӯ гуфт, дар Русия садҳо ҳазор дасти корӣ намерасад ва барои кам кардани муҳоҷирон маҳсулнокии кор бояд боло бурда шавад. Соли 2024 баъди ҳамла ба толори консертии Крокус дар Москав асосан муҳоҷирони тоҷикро гунаҳгор карданд. Баъди ин Думаи давлатӣ беш аз 30 қонуни нави маҳдудкунандаи ҳузури муҳоҷирон дар ин кишварро қабул кард. Ёфтаҳои Радиои Аврупои Озод, Радиои Озодӣ, нишон доданд, ки аз сабти пулакии имеи телефону планшетҳо дар Тоҷикистон ду ширкати вобаста ба Авеста Гурӯҳ низ манфиат мегиранд. Муҳаммад Мирзо, мудири кулли Авеста Гурӯҳ, бародари Хуршед Мирзо аст, ки ноиби аввали Рустами Эмомалӣ дар Федератсияи футболи Тоҷикистон мебошад. Ҳамкори мо Каюмарс Сиато дар студия бо мо аст ва хулосаи бахши таҳқиқоти Радиои Озодиро аз ӯ мепурсем. Дар умум чӣ ба даст омадааст, Каюмарс? Салом ба шумо ва бинандаи азиз. Таври маълум, ҷараёни сабти номи имейро дар Тоҷикистон ширкати Net Solutions бар уҳда дорад ва ҳаққи хидмати онро Душанбе Ситибонк қабул мекунад. Намояндагони хадамоти алоқаи Тоҷикистон соли 2023 номи ширкати масъули сабти номи имейро гуфта, аммо соҳибони онро ошкор накарда буданд. Дар бораи тендер ё музояда ва ширкатҳои дигари довталаб низ маълумоте дар даст нест. Номаҳои таҳқиқгарон ба хадамоти алоқа ва Кумитаи давлатии сармоягузорӣ дар ин бора то ҳол беҷавоб мондааст. Таҳқиқгарони Радиои Аврупои Озод, Радиои Озодӣ, маълум карданд, ки ҷамъияти масъулияташ маҳдуди Net Solutions рӯзи 3 апрели соли 2016 дар феҳристи ягонаи давлатии андозсупорандаҳо номнавис шудааст ва Душанбе Сити Бонк дар ин рӯйхат аз соли 2009 ҷой дорад. Муассиси ҳардуи онҳо Авесто Гурӯҳ будааст, ки дар ҳоли ҳозир, тавре мо медонем, молики 17 тарҳ аст, аз Сиёма гирифта то Мармариву Ситикарду Чилтан, Муосир ва Арвис. Ин ширкатҳо орду гӯшт ва мусофирбару маводи таркандаи эмулсионӣ истеҳсол карда, хидматрасонии бонкиву коркарди сангро ҳам анҷом медиҳанд. Ҳукумати Тоҷикистон, Хиромон, дар 8 соли охир ба ширкатҳои тобеи Авесто Гурӯҳ чанд дафъа имтиёзу сабукӣ додааст ва воқеан ҳам саховатмандии ҳукумат нисбат ба ин ширкатҳо ҳамеша мавриди шубҳа будааст. Оё муҳаққиқон маълум карданд, ки фоидаи ширкатҳо аз сабти номи имей дар Тоҷикистон чӣ қадар будааст? Бар асоси қарори ҳукумати Тоҷикистон аз моҳи марти соли 2020, имеи дастгоҳҳои электронӣ бояд дар махзани ягонаи давлатӣ сабт шаванд. Ин кор то моҳи октябри соли 2023 ихтиёрӣ ва ройгон ё ки бепул буд ва тавассути ширкатҳои мобилӣ сурат мегирифт, вале дар бештар аз як соли охир ин кор пулакӣ шудааст ва дар ин муддат одамон то моҳи августи соли 2024 ҳақ доштанд, ки ду телефонро барои тӯҳфа ё ки истифодаи шахсии худ бепул. бепул сабти ном кунанд. Аммо худамон шоҳид ҳастем, ки дар моҳи август намояндаи хадамоти гумрук гуфт, ки ба сабаби печида шудани ҳамин кор ба фасод ин ҳам аз байн бурда шуд. Сабти имейи ҳар телефон дар Тоҷикистон 50 сомонӣ аст ва ин муодили бештар аз 4,5 доллари Амрико. Инчунин аз ҳар телефон ва дастгоҳе ки бо симкорт кор мекунанд ду навъи дигари ҳақ ситонда мешавад. Ин ҳам 15% андоз аз арзиши иловашуда аз нархи асосии телефон ва 10 доллари дигар боҷи гумрукӣ. Мақомоти хадамоти гумрук моҳи август гуфтанд, ки аз замони ҳатмӣ шудани сабти номи имейӣ беш аз ним миллион дастгоҳро ба таври пулакӣ ба кишвар ворид карданд, сабти ном карданд ва ба ҳисоби расмӣ фоидаи давлат аз ин кор 11 миллион доллар аст. Масъулони ширкати Net Solutions то ҳанӯз даромади худро эълон накарданд, вале бо таваҷҷӯҳ ба омори телефонҳои воридшуда таҳқиқгарони Радиои Озодӣ онро беш аз 26 миллион сомонӣ ҳисоб карданд. Албатта ин омори расмӣ нест ва мо дар ин муддат аз Net Solutions ва ширкатҳои дигари вобаста ба Авесто Груп посух нагирифтем. Таҳқиқоти ҳамкорони мо дар сомонаи Радиои Озодӣ ҳаст бо забони тоҷикӣ. Тафсилотро бинандаҳо метавонанд аз он ҷо бигиранд. Хиромон. Бале, ташаккур ҳамкорам Марсиато хулосаҳои таҳқиқи Радиои Озодиро дар бораи ширкати Net Solution хулоса кард. Дар Душанбе имрӯз ҷаласаи навбатии гурӯҳҳои кории маконнигорӣ ва ҳайатҳои ҳукуматии Тоҷикистон ва Қирғизистон барои аломатгузории сарҳади ду кишвар ба анҷом расидааст. Хабаргузории давлати Ховар бо такя ба иттилои Кумитаи давлатии амнияти миллӣ навишт, дар ҷаласае ки 9 рӯз идома кард, кори таҳияи лоиҳаи хати сарҳад оғоз шудааст. Мақомоти Тоҷикистону Қирғизистон 2 ҳафта пеш гуфтанд, дар масъалаи таъйини хати сарҳад ба мувофиқаи ниҳоӣ даст ёфтанд. Ду кишвар беш аз 20 сол сари тақсими марз баҳсу кашмакаш доштанд ва мардуму нерӯҳои ду тараф борҳо дар сарҳад барои обу замину чарогоҳ ҷангу хунрезӣ карданд. Сарҳади ду кишвар беш аз 900 километрро ташкил медиҳад. Созмони Human Rights Watch гуфт, Исроил бо маҳрум кардани фаластиниҳо дар Ғазза аз дастрасӣ ба оби пок боиси марги ҳазорҳо нафар шудааст ва ин амал баробар бо наслкушӣ мебошад. Исроил иттиҳоми наслкуширо рад мекунад. Дар ҳамин ҳол вазъи башарӣ дар Ғазза риқатбор аст, чун аксари беҷошудагон дар ин сардиҳо ночор дар хайма зиндагӣ мекунанд. Гузориши Садои Амрикоро Мирзонаби Холиқзод тақдим мекунад. Оилаи Абу Марьям мисли фаластиниҳои дигари Ғазза зери хаймае дар минтақаи Алмавозӣ ба сар мебарад. Инҷоро Исроил ҳамчун гӯшаи амн дар Ғаззаи ҷанубӣ муайян кардааст. Хонум Эътимод, шавҳараш Ориф ва ду фарзанди ба балоғат расидаи онҳо, ки қабл аз ҷанг дар шимоли Ғазза иқомат доштанд, дар як соли бархурдҳои Исроилу Ҳамос маҷбур шуданд 5 дафъа макони истиқоматашонро иваз кунанд. Зимистон моро ба ташвиш овардааст. Мо дар хаймаи латтагин иқомат дорем. Он дар муқобили борон муқовимате надорад. Ба қавли ин зан, дар урдугоҳ нигаҳдошти меъёрҳои беҳдоштӣ хеле душвор аст. Ҳама ҷо касиф аст. Тамоми рӯз поккорӣ мекунаму дар охир мебинам, ки ҳамон ҳоли пештара аст. Дар ҳама ҷо, дар либосу ҷои хоб, изи мушу ҳашарот ба чашм мехӯрад. Шавҳари Эътимод Ориф мегӯяд, замони сокинони Ғазза ба вижа кишоварзони ин минтақа боронро неъмати Худо мешумурданд. Имрӯз вазъ дигар аст. Дар гузашта мо дуо мекардем, ки борон борад, онро неъмати Худо мегуфтем. Имрӯз дар хаймаҳои латтагину пластикӣ дуо мекунем, ки борон наборад. Имрӯз ҳама чиз зидди мост. Ҳатто дар замине ки киштзор мебошад, мо имрӯз маҷбурем хаймаҳои худро ҷойгир кунем. Бо фарорасии зимистон буҳрони Ғазза амиқтар мешавад. Муассисаи Созмони Милали Муттаҳид, ки низоми ҳифзи тандурустии фаластиниҳоро муроқибат мекунад, иброз доштааст, ки 2 миллион фаластинии сокини Ғазза бо камбуди ҷиддии доруву дармон мувоҷиҳ аст. Мо боз ба зимистони хатарбор рӯбарӯ ҳастем. Иммунитет ё худ масунияти мардум аз сабаби камғизоӣ ва гуруснагии давомдор суст шудааст. Бадбахтона боз ҳолате ба миён меояд, ки имкон дошт аз он ҷилавгирӣ шавад. Ахиран Исроил равобиташ бо муассисаи маҳаллии Созмони Милали Муттаҳидро қатъ кард, зеро ба фикри исроилиҳо баъзе кормандони ин муассиса дар ҳамлаи 7 октябри соли гузашта ба Исроил нақш доштаанд. Муассисаи маҳаллии Созмони Милал ин иддаоро рад мекунад. Имрӯз дар ин ҷо 800 мошини боркаш бо кӯмакҳои башарӣ ҷомеаи ҷаҳонӣ мунтазири тақсим шудан дар миёни сокинони Ғазза мебошанд. Барои оилаи Абу Марьям фарқ надорад, ки мушкили интиқоли кӯмакҳо бо айби кӣ ба амал омадааст. Онҳо бо як зимистони сарди намнок даст ба гирибонанду медонанд, ки ба ин зудиҳо ба манзили доимии зисташон бар намегарданд. Дар осмони қаламравҳои шарқии Амрико чӣ иттифоқе рӯй медиҳад? Ҳафтаҳои ахир инҷо шумори бесарнишинҳои бениҳоят зиёд мушоҳида шудааст ва сокинони оддӣ сар карда то президенти ояндаро чанд суол ба ташвиш овардааст. Дронҳо аз кистанд ва дар болои сари мардум чӣ кор мекунанд? Зарангези Наврӯзшоҳ гузориш медиҳад. Ҳавопаймоҳо муаллақ намесанд. Чаро дар осмони Нью-Ҷерси якбора шумори зиёди паҳподҳо пайдо шудааст? Ки онҳоро фиристодааст ва чаро? Ин суолҳоест, ки имрӯз дар саросари Амрико ва ҷаҳон садо медиҳанд. Алехандро Майоркас, вазири амнияти дохилии Амрико, рӯзи якшанбе гуфт, дар ин кор изи хориҷӣ дида нашудааст ва афзуд, ҳоло ҳукумат дар ин маврид корбарӣ дорад. Мехоҳам ба ҷомеаи Амрико ин боварро диҳам, ки мо даст ба кор ҳастем. Мо бо мақомоти давлатӣ ва маҳаллӣ ҳамкории зич дорем, вале муҳим ин аст, ки мо ба ваколатҳои иловагӣ аз сӯи Конгресс зарурат дорем, то мушкилоти марбут ба бесарнишинҳоро ҳал кунем. Ҳоло салоҳиятҳои мо маҳдуд ва ҳаминҳо ҳам рӯ ба поёнанд. Дар ҳоле ки мақомот аз пайи дарёфти посух ба суолҳоянд, сокинон мегӯянд, осмони маъмулан ороми онҳо ҳафтаҳои ахир рӯшан шудааст. Онҳо ба андозаи ҳавопаймои тиҷоратӣ нестанд. Ҳамашон баробар бо мошин ҳастанд. Агар онҳо каме поинтар шаванд, калон ба назар мерасанд. Метавонам бигӯям, ки ин паҳбодҳои ҳаваскорона ҳам нест ва шуморашон дар саросари Нью-Ҷерси хеле зиёд аст. Тасаввур кунед, ки чӣ қадар пул лозим аст барои ин ҳама. Раҳбарон талаб доранд, ки тадобири зарурӣ андешида шавад. Чаро суолҳо бештар аз посухҳоянд? Ҳоло мо ин ҷо ба се далел ҷамъ омадаем. Аввал, барои истифодаи васеи дастгоҳи нав, вале махфии Робин, барои дарёфти посух дар масъалаи паҳбодҳо, ва ҳамчунин мехоҳам эълон кунам, ки ман дар таҳия ва қабули қонуне кӯмак мекунам, ки имкон медиҳад бо паҳбодҳо беҳтар мубориза барем. Тибқи он, шӯъбаҳои полис дар маҳаллу аёлатҳо барои ошкор кардани дронҳо ба ҳукуматҳои федералӣ ёрӣ мерасонанд. Президенти тозаинтихоб Доналд Трамп фарзияи худро пешниҳод кард. Вай нагуфт, ки дар ин мавзӯъ ягон иттилои махфӣ дарёфт кардааст ё на. Ҳукумат медонад, ки чӣ рӯй медиҳад. Онҳо медонанд, ки ин аз куҷо меояду ба куҷо меравад ва бо кадом сабабе намехоҳанд масъаларо шарҳ диҳанд. Фикр мекунам, беҳтар аст бигӯянд, ки ин чӣ аст. Артиш ва президенти мо медонанд. Фикр намекунам ин кори душман аст. Агар чунин мебуд, бесарнишинҳоро метарконданд. Иттифоқи аҷибе рух медиҳад. Дар ҳар сурат, мардум ба ин мувофиқанд ва посух мехоҳанд. Бинандагони арҷманд, ташаккур, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Хабару гузоришҳо аз ин бештарро ҳамеша метавонед дар вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку Инстаграм, Иксу Телеграм, Тиктоку Ютуб дастрас кунед. Ба Радиои Озодӣ фиристодани хабару видеоҳои муҳиму ҷолиб аз ҳодисаҳои Тоҷикистонро фаромӯш накунед. Телефонҳо дар саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳам ҳастанд. Худо нигаҳбон.